салом дӯстони азиз, апа хӯракҳои ширини ман. Модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Умедворам ки сеҳат саломат ҳастен. имрӯза видеои мо сар мешавад тарзи тайёр кардани фатирҳои қат ҳам резунак. Барои зуволаи мо лозим мешавад оби хунук 2 стакан, агар ба пиёла чен мекунем 4 пиёла мешавад. 1 қошуқи калон намак меравад. дрож бошад ним қошуқча, равған бошад 2 қошуқи калон. орд то сахт шуданша меандозем. дар қабатош бошад равғани хазар истифода кардагим духтаро. чихеле ки мебинен дӯстони азиз, оби хунука андохтем, баъдан намак, дрож ҳама ира ҳамроҳ карда хушрӯвак якҷоя кардем. баъд орда андохтанам хеле як зуволаи сахт ака ки хушрӯ гирифтем. мумкин ҳоли саволо шавад ки барои чӣ оби гарм не оби хунук. барое ки агар мо оби гарм меандохтем, азбасе ки хамири мо дрож дорад, баъд хамири мо ранги хамири нон мешудак, мерасидак, аммо қабатош маълум мешудак, лекин резунак намешид. ай ҳамин сабаб ман оби хунук андохтам. баъд мондум зуволаро як 15 дақиқа дам гирифт. баъдам хел тунук карда дар қабатош рӯғани хазар молида, баъдан печондем. ҳама ира дар рӯи навор шумо мебинен. ҳазор раҳмати калон апа хӯракҳои ширини ман, барое ки видеоро дастгирӣ мекунен. гапҳои хуби худтонро дар комментария менависен. ай ҳаматон зиёд миннатдорам. баъзиёд пурсиден ки чӣ ба дер видео мекунен, кам видео мекунен. духтаро кор дорум, камтарам хеле вақтам тангтар шудагиай. ай ҳамин сабабай, лекин ин видеоро ман барвақт тайёр кардагӣ будам. мепартофтум, лекин дар дилам нағунҷидак, рости гап. баъд напартофтум видеоро. ай ҳамин сабаб дер шудак. духтаро ҳоли видеокуниву ҳоли озвучкакуниву ҳамхалӣ нестай, бигӯем мешавада. настроение надорум, намедонам. ҳамаи мо хай медонем ҳодисаҳои охири вақт шудара. ай ҳамин сабабҳо боз намедонам, мушт ҳамаи мо ҳамихел шудагем. дар дилат ягон чӣ намеғунҷа. дилу шикастагӣ, ай хале намедонам, мушт ман халеам. духтаро, ман худи ҳозир дар ватанам, дар Тоҷикистонам. ана бачаи ман, шавҳарам дар ғарибӣ ҳастанд. барои ҳамин камтарам хеле эҳсосот дода шудагиам. барои ҳамин ин видеомам ки боша барвақт тайёр буд, бояд мепартофтум, лекин натонистум. чанд рӯз шуд амира намхоҳам мегӯ мепартом, намешавад. хай дар ватсап ман ира қариб 1 ҳафта пеш монда будам. духтарако, апа хӯракам дар ватсап ҳастанд, дар статус суратшон монда будам. апа хӯракам дида буданд, апаҷон тезтар видео шамонен, морам тайёр кунем гуфтанд. барои ҳамин бо имрӯз хай вай озвучка кардистамша. бовар кунед, дар тӯли 2 соле ки ами видео мекунам, чӣ мекунам, ягона видеоем ҳастае ки ҳамихел бехуш, бенастроение ман озвучка кардистам. ҳар боре ки ман видео озвучка мекунам, бовар кунед ба як хурсандӣ, ба як ҳамихел эҳсосоти чӣ мегӯянд, хурсандӣ кати ҳамон видеоро ман озвучка мекунам. чӣ хел минут ба анҷом мерасад, ман нафаҳмида мемонам. да худи хиёл мекунам ки ями шумо дар пешам истодагем,
кати шумо ҳам хеле суҳбат кардистам, ҳам хеле вай мекунам да фикр мекунам. бовар кунед ай сари видео ҳамин азучкара сар додагим. Инам хеле гуд намедонӣ ки чӣ гап занӣ. Инам халиём духтаро хай дар видео магар ягон кам будӣ боша, ягон намедонам дар бораи Фатир ягон чӣ нафаҳмонда бошам, агар ай хотирам биромада боша, лекин ҳамаашам хеле оддӣ када дар рӯи навор нишон додагим. Агар ягон хатое дошта боша узри зиёд ки хоҳиш кардем ай ҳамин сабаб мондистам видеора. Агар ниҳори тайёр набудам барои видео мондан. чӣ хеле ки дидестен охарако инами хел печондем. Вақте ки дар рӯи зуволамон рӯғани хазар шакидем, баъд дар тахтача чӯби тахта ухлоғда печондем, баъд бубуридем дар рӯи навор. Ҳамаша фикр мекунам хушрӯ нишон додам. Баъданам хеле мегирем гир ба гир мепечонем. баъд мемонем дам мегира якдам. То ин дам мегира як зуволаи мо ки мо дигари зуволамон аллакай сар мекунем. Печондан, рӯған карданша. Ина нигоҳ кунед аллакай зуволаи дигаримон дам гирифтага моз мегирем. Тунук када, мухбар када, болошда камтар ширу зарди тухма якҷоя кардагӣ. Ҳамраҳ мемолем, кунҷид мекунем ва мемонем дар духовка пухта мегирем. ҳоли градусша, минутша мепурсен. ҳар духовка ҳар хелай духтаро. ҳамаи духовкаҳо дар як хел градусу дар як хел минут намепазонанд. Ман хай дар градуси 200 пухтам. Дар 200 пухтам як муддати может ним соат дар пухтак. Инам хеле дӯстони азиз, лекин як фатири ҳам қадар резонак, ҳам қадар бамаза шудаги буд. бози хай результатша шумо дар охири видео мебинен. раҳмати калон духтаро ки ҳастен, кати комментариҳои беҳтаринтон вақти моро хуш мекунен. ман мехоҳам ки ҳамин видеоҳом кати камеам боша вақти шуморо хуш кунам. медонам ҳозир ҳаматон зиқен, кадоме ки масалан дар ғарибиен. хоҳиш мекунам эҳтиёт кунен, худтона нигоҳ кунен. ҳамеша худованд нигаҳбонтон боша ҳаматонам. ҳамин фикр мекунам ин дунё ду рӯза. ҳамаи ҳодисаҳоро дар ин рӯи дунё дидан мумкин аст да. ҳозир ҳамин охир вақтҳо ҳамаи кор дурӯғшам дидестем, ноҳурматӣ дидестем. ҳама намуди ҳамин ноҳақиёро дар ин рӯи дунё дидестем. барои ҳамин худтона эҳтиёт кунен, фарзандотонро эҳтиёт кунен. худоҷон ба модаре ки фарзандшон ай даст додан, худованд сабри ҷамилшон бития. ғайри дуо дигар ай дасти мо чӣ намебиёяд. ҳамеша дуогӯ ҳастем. фикр мекунам ки ҳозир ҳамаи ҳамин модарои рӯи дунё даст ба дуоянд. аллоҳ ҷои ӯ додарак монахай ҷаннат бигардонаю рӯҳша шод гардона. модарҷона худованд сабр тия. аҳлу авлодшона мардуми ӯзбекистона худованд сабр бития. дайҷа боша пав хоҳаракҳои ширини ман. фатири қад резонак ва бо лаззати мо тайёр шудак. видеои мо ҳам оҳиста оҳиста ба анҷом мерасад. хайр дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошен. ҳамаактонро дӯст медорам. худтона фарзандотонро аллоҳ нигаҳбон бошад.